ситоди байниидоравии таъмини амният ва тартиботи ҷамъиятӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон хабар медиҳад ки 11 июни соли 2022 дар натиҷаи гузарондани амалиёти махсус саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух Айёнбеков Толиб Абдураҳмонович соли таваллудаш 1966 сокини кӯчаи Айёнбеков хонаи 56 маҳаллаи хлебзаводи шаҳри Хорух, Гулобов Ниёшу Аслишоевич соли таваллудаш 1982 сокини кӯчаи Саидамир Абдураҳмон хонаи 92 маҳаллаи Шарифободи шаҳри Хорух, Шамбиев Мунаввар Наврузбекович соли таваллудаш 1972 сокини кӯчаи Миликбек хонаи 5 маҳаллаи Теми шаҳри Хорух дастгир ва ба ҳабс гирифта шуданд. Саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух Айёнбеков Толиб, Шамбиев Мунаввар ва Гулобов Ниёшо як қатор ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин аз ҷумла куштор, албошӣ, ғоратгарӣ, қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир, силоҳу аслиҳа ва зангҳои қиматбаҳо, ташкили иттиҳоди ҷиноятӣ, бандитизм, бетартибиҳои оммавӣ, барангехтани кинаву адовати маҳаллӣ содир карданд. Нисбат ба дастгиршудагон Айёнбеков Толиб, Шамбиев Мунаввар ва Гулобов Ниёшо тафтишоти пешакӣ идома дорад. Саркардагони гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ дар маҳаллаҳои шаҳри Хорух гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии худро созмон дода буданд ки бо ин амали худ онҳо талаботҳои моддаи 1 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мубориза бар зидди ҷинояткории муташаккилона ва моддаи 39 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистонро дағалона вайрон намуданд. Номбаршудагон ҳамчун саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ дар содир кардани даҳҳо ҷинояти вазнин даст доранд. Аз ҷумла саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ Айёнбеков Толиб Абдураҳмонович. Айёнбеков Толиб моҳи январи соли 2005 дар ҳудуди атради сарҳаддӣ барои нигоҳдории маводи мухаддир анбори ғайриқонунӣ ташкил карда, мунтазам маводи мухаддирро дар ҳаҷми махсусан калон ба шаҳри Оши Ҷумҳурии Қирғизистон интиқол медод. 17 августи соли 2006 Айёнбеков Толиб зимни амалиёти махсуси кормандони Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба боздошт намудани саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии маҳаллаи Бархорух Мамадбоқиров Мамадбоқир мониягӣ намуд ки дар натиҷа миёни онҳо задухӯрди мусаллаҳона сар зад. Баъдан ӯ ва ҳаммаслаконаш дар назди бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷамъ омада даст ба бетартибиҳои оммавӣ заданд. Айёнбеков Толиб аз шарикони ҷиноятиаш аз Ҷумҳурии Исломии Афғонистон маводи тамокурро тавассути нуқтаи гумрукии ноҳияи Ишкошим ба таври қочоқ вориди Ҷумҳурии Тоҷикистон карда, баъдан тариқи автомашинаи боркаш ба шаҳри Душанбе интиқол медод. 21 июли соли 2012 зиёда аз 20 нафар аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ бо роҳбарии Айёнбеков Толиб дар маҳаллаи Ниводаки шаҳри Хорух ба автомашинаи хизматии собиқ сардори раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон генерал-майор Назаров Абдулло Саддуллоевич ҳамла намуданд ва охиринро ба таври ваҳшиёна ба қатл расонида, ҳамроҳонашро мавриди лату кӯби шадид қарор доданд. моҳи июли соли 2012 Айёнбеков Толиб ҳаммаслакони ҷиноятиашро бо яроқу аслиҳа ва лавозимоти ҷангӣ таъмин намуда бар зидди қувваҳои ҳукуматӣ дар шаҳри Хорух муқобилияти мусаллаҳона нишон доданд. 21 майи соли 2014 саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ Айёнбеков Толиб ва Мамадбоқиров Мамадбоқир ҷавонони шаҳри Хорухро ба гирдиҳамоии навбатӣ даъват намуда ба амалиёти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ оид ба боздошти саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ Шамбиев Мунаввар ки барои муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир дар ҳаҷми беш аз 150 килограмм гунаҳкор дониста мешуд, мониягӣ эҷод намуданд. Бо супориши беустаи Мамадбоқиров Мамадбоқир азоён ва тарафдорони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ биноҳои шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ, суд ва прокуратураро оташ заданд. 15 августи соли 2018 Айёнбеков Толиб саркардагон ва аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятиро вобаста ба ҳукми суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба Муратов Ҳамза Равшанбекович ки бо моддаҳои 104 қисми 2, 199 қисми 4, 328 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳлати 16 сол аз озодӣ маҳрум гардида буд, эътироз намудааст. Айёнбеков Толиб пешниҳод намуд ки дар якҷоягӣ бо тарафдоронаш бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро ғасб намуда, бо таҳдиди сӯхтори биноҳои маъмурӣ, роҳбарияти мақомоти вилоят ва сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳуриро барои бекор кардани ҳукми суд нисбати Муратов маҷбур созанд. баҳри амалӣ намудани мақсади ҷинояткоронаи худ тахминан соати 20:10 дақиқа Айёнбеков Толиб ва аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ҷамъ 180-200 нафар бо автомашинаҳои гуногун тамға роҳи автомобилгарди кӯчаи Сомонӣ ва бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро ғасб намуданд. бо мақсади тариқи видеокамераҳо сабт нашудани амалҳои ҷинояткоронаашон бо супориши Айёнбеков Толиб аъзоёни иттиҳоди ҷиноятӣ камераҳои мушоҳидавиро аз кор бароварданд. зимни ғасби бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон онҳо муайян намуданд ки раиси вилоят Шодихони Ҷамшед дар бино қарор надорад. Айёнбеков Толиб тахминан 10 нафар аъзои иттиҳоди ҷиноятиро ба хонаи истиқоматии Шодихон Ҷамшед равон кард.
номбурдагон ба хонаи раиси вилоят ҳозир шуда бо таҳдиди оташ задани хона талаб намуданд ки зуд ба бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҳозир шавад. тахминан соати 23 дақиқа раиси вилоят Шодихони Ҷамшед ба бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон омада бо онҳо гуфтушунид намуд. саркардагони иттиҳоди ҷиноятӣ бо таҳдиди зӯроварӣ талаб карданд ки ҳукми суди ноҳияи Синоро нисбати Муратов Ҳамза то соати 11:00 дақиқаи рӯзи 16 августи соли 2018 бекор ва номбурда ба ҷои пештарааш баргардонида шавад. дар акси ҳол онҳо ҳама биноҳои маъмурии вилоятро оташ мезананд. дар баробари ин аъзоёни иттиҳоди ҷиноятии мазкур дарҳои утоқҳои кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро шикаста, компютерҳо ва ноутбукҳои кориро бо роҳи ғоратгарӣ аз худ намуданд. Айёнбеков Толиб инчунин бо гурӯҳҳои Нашаҷалуби Трансмиллии Ҷумҳурии Исломии Афғонистон алоқаи ҷиноятӣ барқарор намуда, тавассути онҳо маводи мухаддир, сангҳои қиматбаҳо ва яроқу аслиҳаро дар минтақаҳои наздиксарҳадии маҳаллаи Ниводаки шаҳри Хорух ва деҳаи Андароби ноҳияи Ишкошим ба таври қочоқ аз Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ба ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид менамуд. моҳи сентябри соли 2018 дар доираи фаъолияти ситоди байниидоравии таъмини амният ва тартиботи ҷамъиятӣ Айёнбеков Толиб зиёда аз 18 адад силоҳи оташфишонӣ дар ихтиёраш қарор доштаро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супорид. 22 октябри соли 2018 Айёнбеков Толиб бо дигар саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ба бинои прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон даъват гардида, барои дар оянда содир накардани амали ҷиноятӣ расман огоҳонида шуд. 13 январи соли 2019 аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон автомашини аъзои гурӯҳи муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух Худоёров Ифтихор Хуҷамиёрович дар дидбонгоҳи доиму амалкунандаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар сероҳаи маркази шаҳри Хорух манъ карда шуд. Худоёров Ифтихор аз пешниҳоди ҳуҷҷатҳои ронандагӣ саркашӣ карда, нисбат ба кормандони дастаи таъиноти махсуси милитсияи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳқиру зӯроварӣ намуд. дар ин вақт зиёда аз 50 нафар аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ бо роҳбарии Айёнбеков Толиб ҷамъ омаданд ва ба фаъолияти кормандони милитсия монеагӣ эҷод карда, онҳоро даштномҳои қабеҳ намуданд ва ба тарафашон сангҳои гуногун ҳаҷмро партофтанд. шахсан Айёнбеков Толиб ба командири дидбонгоҳ подполковники милитсия Исоев Абдулмаҷид Ҳакимович ҳамла намуда, ба ӯ зарари ҷисмонӣ расонидааст. 26 июли соли 2021 яке аз ҳаммаслакони Айёнбеков Толиб Одилов Акбар Мародбекович ки аз соли 2015 бо ҷурми даст доштан дар гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар ҷустуҷӯ қарор дошт, аз тарафи кормандони мақомоти амнияти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боздошт гардид. бинобар ин Айёнбеков Толиб зиёда аз 50 нафар ҳаммаслаконашро бо нишони эътироз дар назди бинои раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷамъ оварда, талаб намуданд ки Одилов Акбар аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шавад. баъд аз он ки Одилов Акбар ихтиёран ба ҷиноятӣ содир намудааш иқрор шуд, Айёнбеков Толиб нафарони ҷамъ омадаро пароканда намуд. Айёнбеков Толиб дар ҳодисаҳои моҳи майи соли 2022 дар шаҳри Хорух ва ноҳияи Рӯшон рух дода фаъолона иштирок намуда, гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятиро дастгирӣ намудааст ва онҳоро бо силоҳ ва лавозимоти ҷангӣ таъмин карда, барои нишон додани муқобилияти мусаллаҳона бар зидди қувваҳои ҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳидоят намудааст. вобаста ба ҳолатҳои зикр гардида ва дигар кирдорҳои ҷиноятӣ нисбат ба Айёнбеков Толиб Абдураҳмонович, ҳамчун саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух, аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят 6 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. аз ҷумла парвандаи ҷиноятии рақами 10 аз соли 2006 аз тарафи прокуратураи ҳарбии гарнизони Хорух бо моддаҳои 186 қисми 1, 249 қисми 4 банди В, 199 қисми 4 бандҳои А, Б ва 255 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон. парвандаи ҷиноятии рақами 19-215 аз соли 2008 аз тарафи прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо моддаҳои 104 қисми 2, 186, 187 қисми 2, 195 қисми 3, 199 қисми 4, 329 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон. парвандаи ҷиноятии рақами 19162 аз соли 2012 аз тарафи прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо моддаҳои 104 қисми 2, 186 қисми 1, 187 қисми 1, 188 қисми 2, 189 қисми 4, 199 қисми 4, 328 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон. парвандаи ҷиноятии рақами 19-212 аз соли 2014 аз тарафи прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо моддаи 246 қисми 3 банди Б Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон. парвандаи ҷиноятии рақами 19974 аз 21 июли соли 2017 аз тарафи прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо моддаҳои 182 қисми 3 банди А, 187 қисмҳои 1 ва 2, 189 қисми 3 банди А, 248 қисми 3 банди В Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон. парвандаи ҷиноятии рақами 31767 аз 23 марти соли 2019 аз тарафи прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо моддаи 237 қисми 2 банди В Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон. саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ Гулобов Ниёшо Аслишоевич.
гулобов ниёшо 6 ноябри соли 2018 бо дастури саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорӯх зиёда аз 300 нафар ҷавононро дар маҳаллаи Тирчили шаҳри Хорӯх ҷамъ оварда бо мақсади идомаи тазоҳуроти оммавӣ онҳоро ба назди бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хорӯх сафарбар намуд. Аммо дар сероҳаи маркази шаҳри Хорӯх назди варзишгоҳи марказӣ онҳо бо хизматчиёни дидбонгоҳи доимоамалкунандаи бозрасии давлатии автомобилӣ муноқиша намуда, кормандони дастаи таъиноти махсуси милитсия вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро мавриди таҳқир ва лату кӯб қарор доданд. Саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии маҳаллаи Гулободи шаҳри Хорӯх Гулобов ниёшо ҷинояткор буданашро эҳсос намуда, то лаҳзаи дастгир шуданаш танҳо ба кӯча намебаромад ва аз ҳисоби аъзоёни гурӯҳи ҷиноятиаш ғайриқонунӣ муҳофизони шахсиро нигоҳ медошт. онҳо аксари вақт дар назди хонаи истиқоматиаш бо мақсади монеъ шудан барои дастгиршавии Гулобов ниёшо аз ҷониби мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ дидбонгоҳҳои ғайриқонунӣ ташкил намуда буданд. новобаста аз он ки соли 2016 Гулобов ниёшо дар доираи қонун афв карда шуд, ҳанӯз ҳам ӯ дар ақидаҳои ҷиноятиаш устувор боқӣ монда, аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятии маҳаллаи Гулободро барои монеагӣ кардан ба фаъолияти бригадаи тафтишоти фаврии прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳодисаҳои 25-28 ноябри соли 2021 роҳнамоӣ кардааст. нисбат ба Гулобов ниёшо Аслишоевич ҳамчун саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорӯх барои содир намудани як қатор ҷиноятҳо аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 4 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. аз ҷумла парвандаи ҷиноятии рақами 564 аз соли 2012 бо моддаи 237 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, парвандаи ҷиноятии рақами 42034 аз соли 2013 бо моддаҳои 188 қисми 1, 199 қисми 4, 237 қисми 2, 328 қисми 2 ва 345 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, парвандаи ҷиноятии рақами 62521 аз 1 январи соли 2014 бо моддаи 237 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, парвандаи ҷиноятӣ аз 8 ноябри соли 2018 бо моддаҳои 188 қисми 1 ва 189 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. Гулобов ниёшо соли 2013 бо моддаҳои 237 қисми 2, 328 қисми 2 ва 345 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳукми суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба муддати 5 сол аз озодӣ маҳрум гардида, соли 2016 дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромадааст. саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ Шамбиев Мунаввар Наврӯзбекович. Шамбиев Мунаввар Наврӯзбекович соли 2003 ҳангоми дар Федератсияи Россия қарор доштанаш аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ин кишвар бо ҷурми авбошӣ дастгир гардида, бо қарори суд ба муддати 4 сол аз озодӣ маҳрум гардидааст. соли 2007 баъди адои ҷазо ба озодӣ баромада, ба ҷои истиқоматаш шаҳри Хорӯх баргаштааст. соли 2010 Шамбиев Мунаввар аз ҳисоби ҷавонони ноогоҳи маҳаллаи Теми шаҳри Хорӯх гурӯҳи муташаккили ҷиноятиро созмон дод. гурӯҳи мазкур асосан ба қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир, сангҳои қиматбаҳо ва яроқи оташфишон машғул буд. Шамбиев Мунаввар дар ҳодисаи моҳи майи соли 2014 дар шаҳри Хорӯх фаъолона иштирок намуда, бар зидди қувваҳои ҳукуматӣ муқобилияти мусаллаҳона нишон дод. дар воқеаҳои рӯзҳои 25-28 ноябри соли 2021 Шамбиев Мунаввар бо ҳаммаслакони ҷиноятии худ бетартибиҳои оммавиро дар маркази шаҳри Хорӯх ташкил намуда, даст ба бетартибиҳои оммавӣ заданд. вобаста ба ин нисбат ба Шамбиев Мунаввар Наврӯзбекович ҳамчун саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорӯх аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят 3 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. аз ҷумла парвандаи ҷиноятии рақами 56497 аз соли 2014 бо моддаи 200 қисми 4 банди Д кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир дар ҳаҷми беш аз 150 кг. парвандаи ҷиноятии рақами 62561 аз 21 январи соли 2014 бо моддаҳои 104 қисми 2, 195 қисми 2, 188 қисми 1 ва 255 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, парвандаи ҷиноятии рақами 19974 аз 14 январи соли 2019 бо моддаҳои 182 қисми 3 банди А, 187 қисми 1 ва қисми 2, 189 қисми 3 банди А ва 248 қисми 3 банди В кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. тибқи қонунгузорӣ саркардагон ва аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ барои иштирок дар фаъолияти чунин гурӯҳҳо бо моддаи 187 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. номбурдагон 11 июни соли ҷорӣ боздошт гардиданд ва дар асоси парвандаҳои дар боло зикр гардида нисбат ба онҳо тафтишоти пешакӣ оғоз гардидааст.